салом эй дӯстони меҳрубонам, салом эй миллати беҳтарзи ҷонам, салом арза дорам ба ҳамаи шумо тамошобинини азиз, онҳое ки ин лаҳзаву ин соатҳо моро тамошо доранду аз суҳбати мо баҳравар ҳастанд. аз ҳар яки шумо бениҳоят сипосгузорам, бародарони азиз. бовар кунед, ман вақте ки наворро партофтем барои шумо тамошо кардам, бениҳоят хурсанд шудам. дар поёни навор, дар комментария суханҳои беҳтарин навиштагӣ ҳастед. аз шумо бениҳоят сипосгузорам ва барои шахсоне ки аз ғарибӣ истода ба мо суханҳои беҳтарин навистанд ва хоҳиш низ кардам ки бояд ки як суруди ғарибӣ пешкаши онҳо гардад. иншоаллоҳ мо суруди ғарибиро бо клип тайёр кардагӣ ҳастем. иншоаллоҳ рӯзҳои наздик мебарояд. метавонед ки дар канали Садои Кӯҳистон даромада тамошо кунед ва иншоаллоҳ наворҳое ки дар бораи деҳаи Урметан як суруд низ бародарамон хоҳиш карданд. иншоаллоҳ Илҳом Мирраҷабов, агар ки моро тамошо доред, саломат бошед бародари азиз. чанд бор хоҳиш карданд, ман инро нодида намегирам. албатта аз паи иҷро кардани хоҳиши он кас ҳастам. дар бораи деҳаи Урметан низ суруд тайёр карда истодаам. иншоаллоҳ рӯзҳои наздик пешкаши шумо бегардад дар канали худам, дар канали Олимзода Иноятулло. иншоаллоҳ метавонед ки даромада тамошо кунед ва боз бародароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, як хоҳиш карданд ки бояд ки барои зиндониён низ як суруд замзама карда шавад. иншоаллоҳ ман ҳам бетараф нестам, тайёр карда истодаам. як суруди беҳтарин бо матни беҳтарин иншоаллоҳ пешкаши шумо мегардад. ва аз шумо бародарони азиз хоҳиши ман ҳамин аст ки дар канали Садои Кӯҳистон, Умедвидео ва канали аслии худи ман Олимзода Иноятулло даромада обуна шавед, аъзои ҳамин канал шавед ва чӣ наворҳое ки мо мекунем, аз наворҳои мо бохабар шавед. ва бародарони азиз, ногуфта намонад ки аз шумо танҳо обуна шудан аз мо ба шумо пешкаш кардани наворҳои ҷолибу беҳтарин. иншоаллоҳ ки бо дастгирии шумо танҳо метавонед ки даромада обуна шавед. аз шумо ягон чизи дигар хоҳиш надорем. даромада обуна шавед ва комментария, албатта ки комментария нависед агар ки ба шумо маъқул шуд ё ин ки ягон хатогӣ дорем, бо иншоаллоҳ дар оянда ислоҳ мекунем. ва бародарони азиз, ногуфта намонад ки ҳеҷ бандае бехато нест. мо ҳам хатогии худамонро дорем. албатта бехатогӣ намешавад, 100% тайёр набошад ҳам. иншоаллоҳ ки бо як сифати хуб кӯшиш мекунем ки барои шумо наворро пешкаш карда бошем. саломату сарбаланд бошед. аз шумо бениҳоят миннатдорам.